дар қисми ҳарбии 6592 раёсати қушунҳои дохилӣ вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон маросими савгандёткунии навазкарони давлати тирамоҳии соли 2024 баргузор гардид. дар рафти он роҳбарияти вазорати корҳои дохилӣ, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Турсунзода, сарбозону афсарон ва падару модарони навазкарон иштирок намуда аз шароиту имконияти фароҳамгардида дар хобгоҳҳо ва ошхонаи сарбозон дидан карданд. Навазкарон давоми беш аз як моҳи хизмати ҳарбӣ меъёрҳои оинномавӣ ва дигар уҳдадориҳои ҳарбиро аз худ карда барои ёд намудани савганди ҳарбӣ омода шуданд. Савганди ҳарбӣ ҳар сарбозро водор мекунад ки давоми хизмати ҳарбӣ бо номуси фарзандӣ ва ғурури ҷавонмардона вазифаи конститутсиониашро сарбаландона адо намояд. роҳбарияти вазорати корҳои дохилӣ навазкаронро барои ба сафи қувваҳои мусаллаҳи кишвар пайвастанашон таҳният гуфта, ба онҳо барои иҷрои рисолати фарзандӣ ва қарзи шаҳрвандӣ, инчунин омӯхтани тактикаҳои ҷангию аз худ намудани талаботи оинномаҳои ҳарбӣ комёбиҳо орзу намуданд. гуфта шуд ки хизмат ба ватан ва ҳифзи оромию осоиштагии сарзамини муқаддас қарзи шаҳрвандии ҳар як ҷавони баору баномус ба ҳисоб рафта. сафи қувваҳои мусаллаҳ мактаби обу тоби сиёсӣ, ҳарбию интизомӣ, ҷасорату матонат, дӯстию рафоқат ва худшиносию меҳанпарастӣ мебошад. дар идома аз тарафи ҷузъу томҳои қушунҳои дохилии вазорати корҳои дохилӣ иҷрои усулҳои ҷанги танбатан ва машқҳои тактикию низомӣ ба ҳозирин намоиш дода шуд. мавриди қайд аст ки бо дастгириҳои пайвастаи сарфармондеҳи олии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон, президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон имрӯз шароити будубоши сарбозон дар қисмҳои низомӣ ва таълиму тадриси навазкарон бо техникаҳои пуриқтидор беҳтар гардида, қудрату тавоноии артиши миллӣ дар ҳифзи амнияту истиқлолият ва озодию оромии ватан басо бузург аст. сипас ҷиҳати қадршиносии хизматҳои афсарону сержантоне ки дар ташкили ҷараёни омӯзиши навазкарон саҳми назаррас доштанд, навазкароне ки дар муддати кӯтоҳи хизматиашон бартарии худро аз ҷиҳати мусбӣ бар аъло нишон доданд, инчунин як қатор падару модарони сарбозоне ки дар давраи хизмати фарзандашон бо қисмҳои ҳарбӣ ҳамкории зич доштанд, бо мукофотҳо ва раҳматномаҳои вазорати корҳои дохилӣ сарфароз гардонида шуданд. ман Нурализода Ҷамшед, сарбози қаторӣ ба сафи қушунҳои дохила ба хоҳиши худ омада мехоҳам ки номбардори ватану миллат шавам. то дар суханҳои пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро пешаи худ карда мехоҳам ватану модарамро шарафмандона ҳимоя намоям. хушбахт аз он ҳастам ки ҳамчун омӯзгори собиқадор модар охирон фарзандамро ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон шомил намуда, имрӯз боварӣ дорам ки он кас бо самимият қасами ҳарбиро аз худ мекунад. ҳамчун пайравони пешвои миллат, ҷавонон ҳамеша бояд дар хизмати ватан модар тайёр бошанд, чунки ин қарзу фарз аст барои ҳар як ҷавони тоҷик. ҷамъомади тантанавӣ бахшида ба қабули савганди ҳарбии навазкарон бо гузашти низомӣ идома ёфта, дар фарҷом баҳри болидахотирии хизматчиёни ҳарбӣ, суруду оҳангҳои дилнишин ва ватандӯстона дар иҷрои аҳли фарҳанг манзури ҳозирин гардонида шуд. Фаридуни Субҳон, Садриддини Иброҳим, шаҳри Турсунзода. ахбор.